Honda CR-V солаш 2007. Мошин вагон мебошад. Ман ин хеле ки дида истодед намуди берунаи мошин. Дӯстони азиз, моро бо наворҳои ҷолиб пайгирӣ намоед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Хеле ки дида истодед намуд аз қафои мошин. Ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. Яъне қафошанда патроникош ҳаст, 4 патроникои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дӯстони азиз, дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад, бортош компютер, климат контрол, мани сиденьяҳои пеш обогрев. Ҳозир пробегаш ҳам мефаҳмем. Пробег 280 000 километр меним пробегаш. Пробегаш 280 000 километр. Ин ҳолати салонаш бисёр дар ҳолати хуб. Ин сиденьяш обогрев, лифт мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. Мини барам дорад. Боз мани люкам доштааст. Мотор 2.4, сӯзишвори бензин, расходаш 10 литр, 11 литр ва 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешавем, санҷиши техникӣ яксолина дорад. Нархи мошин 110 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 776 06 50 918 80 12 88. Kia K5 солаш 2011. Мошин вагон мебошад. Чӣ хеле ки дида истодед, ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, мани оиначаҳош кнопочный, коробкаш автомат, сиденьяҳои пеш обогрев, CD плеер дорад, бортош компютер, климат контрол, мани калиташ старт-стоп мебошад. Мани рулаш мултирул мебошад. Чӣ хеле ки дида истодед, сиденьяҳош кожаный, боз сиденьяҳош лифт. Сиденьяҳо лифт. Мани ҳолати салони қафои мошин, сиденьяҳои қафошам обогрев, кожаный обогрев. Мотор 2, сӯзишвори бензин, нархи мошин 98 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 770 41 10 92 707 41 10. Volkswagen Golf солаш 2010. Мошин вагон мебошад. Мани намуди берунаи мошин. Чӣ хеле ки дида истодед, ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, CD плеер дорад. Пробегаш 137 000 километр. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяш кожаный мебошад. Мани ҳолати салони қафои мошин. Ин боз люкам дорад. Мотор 2 TDI, сӯзишвори бензин. Чӣ хеле ки дидед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 90 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 990 05 00. Hyundai Sonata, солаш 2013. Ман чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Ман намуд аз қафои мошин. Ман задни камераам дорад. Ман чӣ хеле ки дида истодед, багажаш. Ин якта запаскаш бисёр ҳолаташ хуб. Ман домкрату ключам дорад. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дӯстон, агар навор барои шумо писанд омада бошад, ҳатман лайк мондан, обуна шуданро фаромӯш накунед. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, мани ойначаҳош кнопочный, пробегаш 69 000 километр. Бортош компютер, климат-контрол, CD плеер, мултирол мебошад. Ман ин ҳолати сиденияҳои пеш, дута сиденияҳои пеш обогрев, пешу пӯш обогрев, ман ин боз сиденияҳош лифт мебошад. Мана ёдовар мешавем, бомаш панорама. Мана бомаш панорама. Хаёзи аз қафои мошин боз барои шумо нишон медиҳем. Мани ҳолати салони қафои мошин. Мана қафошам сиденияҳош обогрев, чӣ хеле ки дида истодед, бисёр дар ҳолати хуб. На бомаша чӣ хеле ки мебинед, панорама. Мотор 2 GDI турбо, сӯзишвори бензин. Хоҳишмандон гази Евро 5 ҳам мешунавем. Мошинда расход чӣ қадар? Расходаш 10 та сахта мегардад. Яъне чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 105 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 746 00 07. Hyundai Sonata, солаш 2011. Мошин вагон мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. 4 паҳроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дӯстон, навор писанд омада бошад, обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. 4 электропакет, центр замок, яъне ойначаҳош кнопочный, ин сиденияҳои пеш обогрев, яъне сиденияҳош лифт мебошад, коробкаш автомат, CD плеер дорад, бортош компютер, климат-контрол, мултирол, боз яъне рӯлаш лифт. Чӣ хеле ки дида истодед, рӯлаш лифт. Яъне бисёр дар ҳолати хуб қарор дорад. Ҳозир аз дохили салони қафои мошин боз барои шумо маълумот медиҳем. Ин салони қафои мошинам сиденияҳои қафошам обогрев сидени мебошад. Мана бисёр ҳолаташ хуб. Ёдовар мешавем, яъне бомаш панорама. Пробегаш 299 000 километр. Ёдовар мешавем, мотор 2, сӯзишвори бензин. Расход чӣ қадар ако? Расходаш 8 литр, 9 литр ва 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодаед, ҳолати мотори мошин, дӯстони азиз. Нархи мошин 100 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 774 80 70. Hyundai Solaris, солаш 2020. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ҳолати балони мошин. Ман ин намуди берунаи мошин. Ин чӣ хеле ки дида истодед, намуд аз қафои мошин. Ин бисёр мошини аҷоиб, чунки солаш 2020, мошини нав. Дараша кушоед. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, яъне оиначаҳош кнопочный мебошад. Коробкаш автомат, монитор дорад, бортош компютер, климат контрол, пробегаш мана 6000 километр гаштагӣ, оле мана ганда кам гаштагӣ, 6000 километр. Мани сиденьяҳои пеш обогрев, дӯстони азиз, 6000 километр. Ин бисёр мошини олиҷаноб. Мани ҳолати салони қафои мошин чӣ хеле ки дида истодем, бисёр дар ҳолати хуб. Ҳолиам мошин ту бӯи магазин мекунад. Бисёр мошини аҷоиб будааст, лекин дар ҳақиқатан 6000 километр пробегаш ин худаш нишонаи нав будани мошин. Дарош ганда лёгкий мебошад. Дарош ҳозир моторашо мебинем, барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Мана соҳибаш, мани амакам, мана соҳибаш, мани но соҳиби мошин, мани но бисёр амино киди муомила мекунтон, худо хоҳад арзон кида метиҳам. Ин мотораш чанд амака? Мотор 1.6, сӯзишвории газ, бензин, газаш евро 4. Мана расходаш чӣ қадар амака? Расход нест инанда, 1.6 бензин бам, газ бам расход нест. Ҳа. Примерно чандта ва чандта мегардад? 7 литр, саты 6, 6 чанд. Ҳа. Расходаш 6, 6.5 литр ва 100 километр мегардад. Яъне чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин бисёр ба дараҷаи аъло, бисёр ҳолаташ хуб. Як ҷо хаткаштагӣ ва мошин ҳамин сол солаш нав 2020. Дӯстони азиз, нархи мошин 200 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 918 59 41 45. Шахсоне ки мехоҳанд ҳамихел мошини замонавӣ солаш нав ба соҳиб шаванд, марҳамат занг зенитон. Номтон чист? Акаи Муҳаммад барои шумо ҷавоб дода бо нархҳои арзон муомила мекунанд.